дар пай занозании гурӯҳии шаби 26 май дар шаҳри душанбе ду ҷавон захмӣ шудааст. Вазорати кори дохилии Тоҷикистон бо гумони ширкат дар ин занозанӣ 6 нафарро боздошт кард. Боздоштшудаҳо аз 19 то 31 сол доранд. Муҳсин Муҳаммадӣ, як масъули раёсати кории дохилии шаҳри Душанбе, рӯзи 28 май дар суҳбат бо радиозоди гуфт, сабабҳои ин занозанӣ таҳқиқ мешаванд. Вазорати кори дохилии Тоҷикистон мегӯяд, ин ҳодиса ҳамчун як ҳодисаи авбӯшӣ санҷида мешавад. Ба гуфтаи масъулони вазорат, ин ҷавонон ҳангоми дар маҳаллаи 102 шаҳри Душанбе қарор доштан аз ҳиссиёти авбӯшӣ якдигарро латукуб карда, бо ин кирдорашон тартиботи ҷамъиятиро муддати 10 то 15 дақиқа дағалона вайрон намуданд. Сипас ҳангоми занозанӣ ҷавони 19-солаи гурӯҳи дуюм бо корди дар дасташ дошта ҷавонони 22сола ва 19соларо ба рони пойҳои чапашон зада захмӣ намудааст. дар маҳаллаи 102 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бори аввал нест ки миёни ҷавонон занозанӣ сурат мегирад. Аввалҳои моҳи январи соли гузашта дар моҷарои хонини гурӯҳе аз ҷавонони маҳаллаи 102 ва 103 пойтахт шуморе аз хонандаҳои ин мактаб ширкат доштанд. Дар он занозанӣ 2 нафар ба ҳалок